من آشم تیار شد. بسم الله الرحمن الرحیم. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, хушомадед ба канали Фархад Медиа. имрӯз як оши палови дастакии тоҷикӣ барои шумоён камакакча бошам. медонам ки оша медонатон серамон тарз тайёр куниш. хай як ба ҳавас нишон медиҳем. то охири видео бо мо бошед, видеои моро дастгирӣ намоед. ва имрӯз барои шумоён модари азизи ман як оши палави ҳамин тоҷикӣ пухта медиҳам. марҳамат, то охири видео бо мо бошед. равғани семечка, равғани думби гӯсфанд, من آشم تیار شد. بسم الله الرحمن الرحیم. من آشم به منزشتگی رحمت دانه جان.